ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Ҷавононда ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи фабрика ва мости 46 микрорайон, дар ин ҷо бозори Давлати Зафар, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ ва хонаи фурӯшӣ дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар ин тараф боғчаи кӯдакона, мактаб ва масҷид аст ва аз ин гардиш боло мерем тарафи бозор. Хонаи фурӯшӣ дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 6 ошёна иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошёнаш ҷойгир аст. Ворид мешавем. Подъезди бино дӯстони азиз, ин ҷо ҷои шахтаи лифт ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Духонагае 3 хонага кардагианд бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 3 ошёнаи бинои навастройка. Хона бо таъмири нав аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаӣ кардаги нест. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Даромадгоҳи хона. Дар ин ҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, 1-ум ҳуҷра ва ошхона, 2-ум ҳуҷра, 3-ум ҳуҷра. аз ҳоҷатхона ва ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона ва ҳаммом дӯстони азиз, системаи вентилятсия дорад. ин 1-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо бошад ошхона. Чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, 2 хонагая 3 хонага кардагианд. ҳар 3 тирезаи хона тарафи двори биноро нигоҳ мекунад. Чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебову замонавӣ таъмин аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. Дар ин ҷо 2-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар дохили 2-ум ҳуҷра мана ҳамин гуна балкон аст. ва ин бошад охирон, яъне 3-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 530 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.